ассалому алейкум тамомидини достонони хонавод салом бошед. Ҳамин ҳаҷа бародари хурдӣ барои ман сюрприз кард. Ман як рӯз вақти имтиҳонсупорӣ буд, баъд гуфт ки хоҳарам гуфт ки тара гуфт ҳаҷ рӯй мекунанд, ҳаҷ меёрӣ. Шӯхӣ ба шӯхӣ ба гуфтам чӣ хел? Гуфт тара гуфт ҳаҷ рӯй мекунанд гуфт. Бо ҳамроҳӣ гуфт ё отчам, ё бо ҳамроҳии падарам, ё бо ҳамроҳии модарам ҳаҷ мерӣ. Ё ки ҳардушон қатъи. Гуфтам чинака? Ростӣ гуфт. Баъд да хабар омад ки чизи ман паспорти маро вай кардианд, тайёр кардианд загранпаспорта. Ман ҳатто загранпаспорт надоштам. Барои ман гуфт чиз загранпаспорт тайёр кардианд, киш вай кунам, чӣ ном дорам, равам ба ҳаҷ. Ман гуфтам хоб, вақти дарс буд, вақти чӣ ном дора, ҳам дарс мехондам, ҳам кор мекардам. Дар донишгоҳ дарс медиҳам. Баъд ман бояд хабар диҳам, ки ман гуфтам тайёр нестам, вохӯ ман дарс мехонам, дарс медиҳам. Раҳмати худовандам ин ки дар вақти таътили зимистона туғ омад ҳаҷ. Моҳи феврал рафтем, март гаштем, омадем. 40 рӯза охир ҳаҷ рафтем. Мо 9 рӯза е тараф рафтем автобуси қатъи, 11 рӯза о тараф, барои ки дар о тараф як шаба дар Эрон монем, як шаба дар Эрон монем. 10 рӯза Маккаи Мукаррама монем, 10 рӯза Мадинаи Мунаввара. Ҳамагӣ 40 рӯз. Ман хабар додам дар ҷои дарсам, дар ҷои корам хабар додам, ки ман бародарам сюрприз кардаю ҳаҷ рӯй мекунад. Ин сюрприз аз тарафи бародарам буд барои ман, барои ҳаҷ рафтам. Ман ҳамин ба шумо гуфта будам, ки чизе ки ман орзу мекардам, ки як бор ҳаҷ равам, як бор дар ҳаётам мегуфтам. Ҳамин як бор ҳамун рафтам, дига ҳол рафтагӣ нестам, на ҳаҷ, на умрам, як бор ҳаҷ рафтагӣ 2001, яке орзу мекардам, ки як бор ҳаҷ равам. Ҳамаи чизои медонистам, қоидаи ҳаҷ, чӣ хел ҳаҷ кардан, чӣ хел чӣ мегӯянд, зиёрат кардан, дуо овардан, чӣ хондан намедонистам. Бародарам ба ман чӣ кардан, сюрприз кардан, барои гуфтанд, ки диплома гирифтӣ омадӣ ва ҳамаи аҳли оилаи мо фахр мекунанд, ки ту бо сари баланд хатм карди, диплома гирифтӣ омадӣ, дарси парвтарона омадӣ. Дига одам дар дуюм курсӣ, дар сеюм курсӣ, дар чорум курсӣ буданд, ҳам хеле донишҷӯё ки парвтарона омаданд. Бале, бародарам гуфт, ки ту бисёр гуфт духтарӣ гуфт ба сабр гуфт, дар судан гуфт, ҳар кас сабр намекунад, ту 5 сол тоқат кардиву диплома гирифтӣ, бо сари баланд омадӣ. Ман ният кардагӣ будам, ки барои ту сюрприз мекунам хонаи худованда. фаҳмидем? Барои ҳамин занат дар ҳар оила ҳар хел эҳтиром мекунанд. Дар оилаи мо зани басавод ганда эҳтиром мекунанд. Акоҳо мегӯянд беҳтарин хоҳар ҳастӣ, беҳтарин зане ҳастӣ, ки чизе ки мисол хости таълим гирифтӣ ва чизе ки ба одамо хостӣ ё ки мехоҳӣ додагӣ ҳастӣ ва метиҳӣ, яъне ки илмро ба одамо мерасонӣ ва ҳунарро инчунин ба инсонҳо мерасонӣ. фаҳмиден? Ҳамин хел. Ин сюрприз аз тарафи бародарам буд. ҳаҷ боз фикр мекунам, хурсанд, дилам рӯшан мешавад, ки ҳар касе сюрприз кардан метавонад, бо хусусан хонаи худованд ҳам хаст. Сюрприз ҳаҷ. Зур. Зури зур. Миннатдорам шумо.